салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Ассалому алайкум бародаро. Ина бо мо бояд навори нава иншалло ҳамирӯз шумода нишон метиҳем. дарои шипон сар кунем акам. Ина дарои шипон шишагиё, шишаи Versace, ина шишаи қош, ина шишаи шом. Ё дарои шипонои шишагиам нархошон 1200 сомон, фақат як размер мешавад 25 ба 86 қати рамкаш. Ана мақсад ки я хеле ойнаош агар битарсан мешкана гуфта и ойнаоша мақсад ай боло истимол карда мегиранд бо отдельно даҷош ягон шишаи дига мезанаш бе ташвиш мақсад шишаош бишканам чӣ дорам. Ана мақсад ина акаҷону ина шишаи бе шишаош мақсад гули Versace каришневи, гули Versace золотой дуб ранги тахта боранда мақсад нархошон 920 сомон, 920 сомоне. Ана гулошона бигирен мақсад ина гулои чоркунҷа шом, ина гули дарахт гем, гули классика, бегл, яхело нархош ҳамаш яхел 920 сомон. Ина нигоҳ кунед классика. Ягон ҳамон гул надорад, чоркунҷа бори кандакорӣ кардаган. Иёшам ҳамон нархан, светош камтар, арехан мақсад чи рӯшантара. Иё бори сиёҳа нестан, мақсад чи. Нархошон яган 920 сомон. Ана и дарои белорусский живой тахта, натуральный тахта 1600 сомон. Размерош ҳамон размери стандартан короче. Ана ё дарои шипон ҳамон сиёҳае ки сафедошанд. Ё болош краскан эмайл. Масалан опода либо нам шакидан гирем. Цветори дестен цветои молочные. Ана цветои сафедай. Ба ина қош меган и болои дардай хел мезананд ко. 300 сомон отдельно места фурӯшӣ мақсад и айсоби дирин дарда неста дай отдельно 1200 сомон дар коробка обналичка замок часпакош бо отдельно. Ина глошон 1200 сомони короче. Ина мед глошон нигоҳ кунед чанд намуд гла сафед, молочный, сери ҳама намудош ҳастанд юра. Размерошон ҳаст. Барошон қати рамкаш 66, 76, 86 қати рамкаш. Баландиошон 2.5 стандартан ё барои межкомлитни двери. Ана шишагиш ай нархи бешиша 100 сомон қимат.
барои шишаш 100 сум қимата 1300 сомон размер ҳаст. ина дарои оҳанӣ омадем. Дарои оҳаниёи российский фирмаи Tem Bravo Express масалан фирмаош да танаш хеле қолаб қатӣ задагиян. дарои беҳад аҷоиб резини 3 қавата резин. даруношон шишагӣ астай, зеркални хитона мебинем. даруношон сафед сиёҳ. ина беруношона бигирем, чанд намуд гул доран васат. листошон яку як ана MDF-ои 08. ҳамуда я нархош як аю мақсади просто бешишаю хеле математика дагия глошон дига лекин глошон фарқ мекунад. беруношон нигоҳ кунед, ина глошон фарқ мекунад, дидасин? не клиентҳо аяла нишон медиҳем. и через я бор занг занам тамом склада задагиай 20-таи 10-таи чандтаки дар кора меёвӣ метиҳем. размер ду намуд размер 96 86 барошон баландиёшон ҳамааш стандарт 2.5 баршон ду намуд мешавад 96 ва 86. раишон ҳамоай и 3000 сомон дар просто паҳмиш 9 сантиметрай ҳамақаш разница мекунад. айтак ё 7 сантиметрай. инаи гулои ҳарбуза гулошон ҳайтек кадагиай ям 96 86 ҳаст. ҳайтек резин задагиай. инаи гули минуса мега. гулои хеле минус қатӣ кадагиай. гулои фасон аҷоиб хушрӯ. тоза российскиам. дуруношон математика. нархошон 2750 сомон инави ҳамаш 96 86 нархошон ягай 2750 сомон. ду тавақаш астай. ҳами дарора ҳама ду тавақаш астай 4300 сомон ду тавақаша. фақат пақмтарак. ина и дарои ки ҳоди шумо да гуфтам 920 сомона ай ҳаму дарай я хел клиентҳо мақсад хишон тайёр карда наметона. я устои мо 100 сомон мегира. ина ҷои замокша часпакша дара тайёр гатови карданшам ҳастай. 100 сомонӣ гатови карда метиҳам. шумо да осонай мебарем мечаспонем фақат тамом. ина дарои хайтек светои эшвайт 60 70 80 дора. нархошон якум сор 780 сомон қариб 10 намуд гул. свет сафед пианина молочный инаи L11 саб сафед қоши молочный на гирифтан гирем. айнаи свет я намуд ҳастай фақат размери 1.90 фақат я намуд. дига мондаги ҳамаш 2.5 и 1.95. ина серияка ҳамаш якум сортоанд. нархошон 780 сомон бо скидка мешавад. ё дуюм сортанд 650 сомон нархошон. мақсад сифатиш камтар пасттарак. ана и парака ҳамун нархай 780 сомон якум сортон. светошон ҳархела, гулошон бо ҳархела. размери 60 70 80 ҳаста. ина ҳаст. дарои мешком метнем. хайтек иам харидориш беҳад бисёр бародарам хориҷиё ҳами дарора беҳад талабгориш бисёр тара кайда барои сексияи бируни хонавода. ина и дарои ковняка дарои хели 4200 сомон дарои пеши хонада мезани шишагӣ беҳад сифатиш хуб мақсад материалои ғавз. размериш стандарт 2/90. размеро бо тамом намуд дар каталог медроем. ҳама намуди размерора мо заказ қати қабул карда метиҳем. сафед сиёҳ зард ҳама намудош ҳаст. ин айёра шумо мақсад ичия намефаҳмен. ин айёра шумо таҳқиқ мекунем. дарои оҳаниё ки мезана барошта хел шиша меояд пластик мезана у светиш патқидааш нестай. ин ай хеле ҳам заказ мекунем бари дарода мезанем мақсад ҳама светош як хел мебурояда. светош як хел. и теризаи оҳанӣ. ина дари шишагӣ ковни арзонтар 3000 сомон 1.22 болош хошкадагӣ дислои шиша қатӣ. и тайёр. инаи дарои ковни 1.22 светои каришниан. ира бародари худо медонанд мақсад чандташ харидорӣ кадагиай сафедош астай сиёҳош астай сериш астай харидорӣ кадагиан бачаҳо қирған медонанд ин дарои чӣ хел басифатанд. заказ қати қабул мекунем. сафед каришниви либои намудиш ҳастаака.
дуруношон як бор ҳуйкне нишон метем дуруношона ина дуруношон MDF-и сиёҳ кардаган бо мешава MDF-ои сафед мекунем MDF-ои сирхш мекунем ҳама намудош ҳаст марамат инаи дарои листои 1/4 дутаваққаи ай ҳама листи ғавз қатъ кардаган 250 240 230 220 размеро ҳаст то 2 метра ҳастанд MDF-ои ғавз замокҳои расивки задагӣ либои наму заказ мегирем барша то 2 метра мегем 2.5 метра мегем баландиша 3 метр мегем пад заказ қабул мекунем ин нархҳои 220 230 240 250 3400 сомонӣ боз скидка мешавад дарои дутаваққа дуруношон MDF-ои ғавз кардаган бо дастурат ҳастад и дарои ҳаму дутаваққао нишон додум ҳамуро яктаваққаошонай размерои 1.90 дорад 2 дорад 2.5 дорад барошон 96 86 пад заказ замокҳои зур дислоер резин дуруношон сафед дора сиёҳ дора сери дора се намуд свет ғавсӣ дарам аҷоибот акад замокҳош задагӣ чотка хушрӯ бо скидка дора анаи дарои листои 1.5 қатӣ дурун берун оҳан мақсад яхел дурунш MDF мега гудакон медарона яки шамол офтоб роса и оҳана и қаврам намезана и чизи аҷоиб да анаи шака дарои разделни и дарое ки ака ҳамин нишон додастам и дарои хиткунанд дарои аҷоиби хел устои расистки мекунанд либои намуд размер падзаказ мешавад берунаш оҳан замокҳои ручка дадагӣ MDF начной замок дора бега қулф мекардагӣ аҷоиб хиники умуман пропуска намекунад 1.90 дора 2 дора тайёрош ҳастай нархош 1300 сомон нархи ёро гам надодем значит ё 1800 сомон буд ё 1300 сомон нархош иам амо 1300 сомона ҳозирангира 1.90 шай анаи дари мо листошон 1.4 замокҳои расистки MDF-ои 07 дурун сиёҳ дурун сафед се замока задагӣ 1900 сомон 2100 сомон листошон қад фарқ мекунад 1.1 1.4 и размер вобастаи шумо чанде ки размери шумо маъқулай мо мекунем метем и пад заказ қабул мешавад анаи дарои дурун берун оҳан листои 1.1 ина нигоҳ кунед даруншам беруншам оҳан и пад заказ қабул мешавад либои намуд размеротона гам мезанед мо пад размер мезанам метем нархиш 1550 сомон ду тарафа оҳан замокҳои расистки задагӣ анаи дар ана баландиш 2.30 барш 1 метр и ана дуруношон MDF и пад заказ либои намуд размери галденен и я бародар заказ кадаги 2.30 ба 1 метрай нархш 1500 сомон заказ кадаги акажон я даре ки арзонтарак масалан клиентош беҳад бисёр ҳамин дараро возил бародараи мо 600 сомон гирифта я бор канда ухели гавне дар 1020 сомон лекин дар беҳад аҷоиб нигоҳ кунед берунш оҳанӣ ҳамун дарое ки 1900 сомон бори копи ҳамуай ина нигоҳ кунед ана дуруношон сиёҳ дора сафед дора ина вишнови свет нархошон нигоҳ кунед 1020 сомон дари беҳад аҷоибот ҳозир замона мақсада либои кас гирифта мешавад инаи дарам дурунберун оҳан иам листиш тунуктар арзонтаракай 720 сомон 720 сомонай 1.90 дора 2 дора падзаказ қабул мешавад кай даро либои намудаш ҳаст инаи дарои шишагиён и да каталог ватсаи моро бародори ҷои хелаш медонад ватсаи мада каталог либои намуд дари шишагӣ дора инаи даро ҳамун шишагия намудшай 2100 сомон 2 силои шишай сифатишта гап нест гарантия ҳаст 100%. Ду таваққаора истимод мекунем. Ана баландиш 2 бариш 1.20 фарқ надорад чанде ки размер маъқулай мекунем. ин размери стандарт нархошон 1900 сомон. Дуруношон MDF кадаги тарафи майдашам ҳуй мешава туи маракада. Светои коричневӣ, светои сиёҳ нархошон ягай 1900 сомон.
ана ин дарое ки дар берун якум бор сиёмка кардем ҳамун дарай ин размери 240 шуд. ана амура диринша нишон дода будем, дирини ра нишон медиҳем, дирини ваям ҳамин буда. Ина МДФ-и ғавсадаги начнои замок дора 3400 сомон. размерои чишам ҳастай 2 метравошам ҳастай. ина размерои 2 метра. ин мақсади 240 боша ва 2 метра да, размерои 2 метра. ана 240 ина ёш бугем 230 ака таваққои 230 таваққара каришнине и светои матви акаҷон, матви ду таваққа нархошон 3100 сомон. инаи дари новинка дуруношон хайтек кардагия. я бор дурунша истимол мекунем. ана нигоҳ кунед, дуруношон дидесен, дуруношон хайтек кардагия, шишаги паласа шиша, дуруношон хайтек кардагия. ин нархиш қиматарак 3400 сомон. размерошон фақат барш 120 мешава, айвай зиёд намешава. баландишон фарқ надорад, то 250 230. дари раздельни замокои стимул листи 1:1, баландиш 2, барш 90, бо аста 1:90 ба 90, бо размерои майда калон. ина дуруношон я бор ма шумо нишон медиҳем. ина дуруношон МДФ начнои замок дора. нарш 1350 сомон. свети матви 1350 сомон. нарх уқа 2000 қимат не, арзон даро. ина дара тавсия метиҳем клиентода барои дари главни бизананд. офтоб бураса ҳеҷ кор намекунам, барои чунки и дурун берун оханай 1200 сомон. маҳкамшавишам аҷоиб. размеро басили шумо чанде ки размер маъқулай мо мекунем метиҳем шо. и даре ки 1600 сомона, светои матви, баландиш 2, барш 90, 1600. и заказ намешавад. и прамои меомадаги дарайда без заказ. инаиш листошон 1:4 замокои сетага МДФ-и сиё дора, сафед дора. российский вариант 1900 сомон. 1900 сомон. анаишам ҳамун листай ҳар ду як чизану, фақат дуруншон фарқ мекунад. хайтек 2200 сомон. дуруношон хайтек кардагия 2200 сомон. бародаро дарои внутрини дарҳои межкомнатни арзон 500 сомон. қатъи замокошай размерош 70 80 90 ҳаст. баландишам 180 190 ҳаст. 500 сомон. қимат кунед чанд намуд гул дора. ина гули евра, гули куза, гули шахмат, гули тугма. ин размерои баня нигоҳ кунед, борика 190 ба 70. инаиш 180 ба 70. 750 сом заводской. иам нархи арзонтара, замок часпак дора 750 сомон. онаи дари шипони чианд? ҳамун тоҷики хидмонай дарои шипон 190 ба 90 дора, 2 ба 90 дора. ина и тоза лакай метонед шумо ҳар сол бой булош лак бизане. пус намепортояд, абои нест мақсад, ҷазир намешава. листошон ғавз 720 сомон. қатъи замок ҳамок ҳамаша метиҳем 720 сомон. анаи дарои шипонои турецкиан ака размерои 70 80 90 ҳаста. қатъи рамкаш нархошон 600 сомон. қатъи замок часпак ҳамаш қатъишан. гули 4 кунҷа, гули бугем хел куза кадаги, гули қош МДФ-ошон ғавсанд. гули қош чел фасон базеб. иам краска метонед ҳар сол краска кунед. анаиш гули тухм байншақет гули тухм дора. иам размерои 60-70 дора. нархошон ягайнам ҳар сеш 620 сомон. қатъи замокош теризои каришниви. фақат мо размерои стандарт дорем 1:20 ба 1:30, 1:20 ба 1, 1:20 ба 1:40. светои арех, каришни, золотой дуб, дакатолг бидроем. дакатолг мо ҳаста светош 1:20 ба 1:30 гап мезанем. 1000 сомон. як дона териза 1000 сомон. байни шуй мешавад 1:20 ба 1:30. 15 сол барои кафолат, барои зард нашидан. ана теризое ки сафеди арзон якта байн мемешидаги шакаҷон. ана 550 сомон. 1:20 ба 1:40, 1:20 ба 1:30 530 сомон. 1:20 ба 1:20 500 сомон. якта байн мемешидаги. ду парави мемешидаги 80 сомони хуш мешавад. коди 8 мега российский вариант
خونه‌ای که روشن بوده بگی این همین داره تریزه را ما تقسیم میتیم 530 سومون یک تاش میشه و یک پارش میسته اینایش 700 سومون این ماتریال یکم سورت است صفات پلاس ماتریال پرو یکم سورت یا هم رنگ راستیست نیمه میشه و نیمه برات اینایش هم یک 20 به یک 30 یک تا باینی میشه و یک فورتشکاش میشه و نرخ 600 سومون این یک 20 به یک 40 داره 640 سومون یک 20 به یک 30 داره ایشم 650 سومون صفات پلاس اونا کرشنی بیاکا کرشنیو 850 سومون اینا برادری ما اینا تریزا را فروختن اینا بور کردن بردن و دوناش 1100 سومون یک 20 به یک 30 یک فورتشکای کلونی میشه و یک فورتشکای مایداش میشه و 1000 سومون یک 20 به یک 30 ای همه تریزای ارزان اینا بالا ایستاده 470 سومون دوناش 470 سومون دوناش یک 20 به یک 30 آنای تریزا را نشون میدم یک 20 به یک 30 یا درای کت ماتریال ترکی قاطی کرده دوناش 650 سومون با اسکیتکا میشود تیار داریم اینای یک 20 به یک 30 این رنگ هم رنگی نشون دادیم 1100 سومون فورتشکا داره فقط سویتش زلاتای دوب او خیلی تیومنی بودن این زلاتای دوب اینا بور کردیم مثلا ماشینا دا تریزه هم یک 20 به یک 30 بگم اگه همون استاندارد تریزه یک 20 به یک 30 تمام نمودش هست без проблема یک تریزه کلون یک فورتشکا 620 سومون یک 20 به یک 30 تیار هست без تشویش و یک 20 به یک داریم یک 20 به یک 440 سومون یک تا باینی میشدگیش 380 سومون یک 20 به یک انا تریزه را ما تمام کردیم وقتی که شما زکات میکنید در کاتالوگ دا بنویسید در واتساپ دا اونجا زکات رو قبول میکنیم لیبو نام شما در ماتریالی که در کنیم ما تیار کرده شما در ساخته میکنیم размери 70 80 баландиошон 170 180 192 нархошон 1 500 сомон ҳама намуд размер 500 сомон истимол кунед ҳама намуд размер аст и дар тоза тахтай 1300 сомон ина бу даро 180 ба 80 бу фортишка дорем тамом намуд фортишка аст 40 ба 40 50 ба 60 ба 40 80 ба 40 нархошон 1130 сом 150 160 2 ба 90 190 2 ба 70 190 ба 70 180 ба 70 светои каришни 15 соли барои офтоб зар нашудан гарантия дора нархошон 1200 сомон размер фарқ надора нархошон 1200 сомон фақат барои баня туалет и даре ки ҳамон 500 сомара размерои калон шай ана сифат плюс и онам даро ки 500 сома айсини берун ручка дора айсини дирун зашулка дора ана иё қилфи калид хатиян қилф мекунем маҳкам мекунем нархошон 800 сомон размеро стандарт ҳастай як чизи дигаро ҳамун клиентора нишон медиҳем анаи даро 570 сомон размерое ки чине ки шумо чанде ки дар корай мо мекунем метиҳем размерои то 80 барошон 70 50 570 сомон тамоми намуд размераш яга ина 2 ба 80 190 ба 80 170 ба 90 ина ёро заказ кардагиай 160 ба 90 160 ба 70 нархошон ягай 570 сомон ана адреси мо ноҳияи рудаки ленинский район айцентр 2 километр поён меоян амҷа мол бозор тахта бозор дамҷа мо амҷа дохил дорем ана номерои мо 909 33 76 76 ба ин номер ватсап астай ватсап бизнес каталог дора имо надора фақат бизнес каталог медроен да ватсап тамом намуди даро оҷа мебурад шумо да ана бо инстаграм сахифаи астай дарҳо ва тиризаҳо тиҷи менависем инстаграм дем сахифаи мо астай ана ҳайна бародар да амиқ мо навигарӣ кардем бо кадом шумо аса чизе ки нафаҳмида бошад занг зананд да ватсап бинависа мо бо ответ метиҳем ҳатман ответ метиҳем бе ташвиш шумо да раҳмат акаҷон саломат бошем дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат